шахсоне ки мехоҳанд ҳунарро аз худ намоянд, сараввал бояд ошиқи ҳунари интихоб кардаашон бошанд. агар дар ҳунар завқу шавқ набошад, шахс ҳунарманди хубу боистеъдод шуда наметавонад. амсоли ин гуфтаҳо ҳунари пойафзолдӯзӣ ва истеҳсоли пойафзол мебошад. ҳунарманд яъне устои пойафзолдӯз бояд сабрро пеша кунад, то ана ҳамон пойафзоле ки истеҳсол мекунад бо сифат ва хуб барояд. устод Сабрулло яке аз ҳунармандоне мебошад, ки бо ҳунари пойафзолдӯзӣ шӯҳрати беандоза касб намудааст. пойафзолҳои истеҳсолнамудаи ӯ сифати хуб дошта, бо тарзи наву замонавӣ истеҳсол мегардад ва аз пойафзолҳои бозору мағозаҳо ҳеҷ фарқияте надорад. мизоҷон вобаста ба табу завқи худ ҳар гуна пойафзолҳоро ба ӯ дархост менамоянд. касб мада махқуле анаин кор кардем дами касб, фарзандоро калон кардем, хонда сиян мактабда, Россия нарафтем ака, дар миҷа кор кардем. ман мегум ки хай биён бачаҳо биён ҳамин касбҳоро ёд бигиран, нараман Россия ҳамиҷада кор кунан, ҳамиҷада мешава кор нағзад. мо нарафтем Россия, хонам сохтем ҳамиҷа, гуфт фарзандо калон кардем, ҳамаша ҳамиҷа. Сабрулло Саъдуллоев бошад, бо тарҳи гуногун ва хоҳиши мизоҷон онро омода мекунад. ӯ касбашро дӯст медорад ва бо як шавқу завқи хосае кор мекунад ва зиндагии хешро аз пушти ана ҳамин касбаш пеш мебарад. чӣ тавре ки худи ӯ иброз дошт, маҳсулоти хомро ӯ аз хориҷи кишвар, бахусус чарму пошнаи онро аз ҷумҳурии мардумии Чин ва аз ҷумҳурии исломии Эрон дастрас менамояд. маҳсулоти хомро хай корзаводи худмон мегирем. بعد ای خود مونا ای خیتوی همجا میگیرن بچه‌ها میگیرن با وقت 3 سال 4 سال میپوشن آخه دیگه там خیلی میگم من نمیدونم دیگه چون میگن طول یک چند سال شد استاد که سرولو رو میشناسیم و از محصولات استحصال خود مقصد یعنی پایافزال و مکاسینکا و توفلی‌ها که استحصال دستی خود میکند و یک چند بار گرفتگی استفاده بردگی طول یک چند بار سال میپوشیم حالتایی که شدگی یک مقصد پایافزال خوب استحصال میکنن با صفت خوب چرمای استحصالی توجیکستان خود مقصد حالتایی میشه که چرم رو خودمون میاریم مقصد عکس پایافزال رو نشون میدیم میگیم که مقصد با ما هم نمود پایافزال در کار این کس میبیند و میگوید که مقصد از خودش میبریم و مقصد تیار میکنه با ما پیشنهاد میکند. ҳамагон ӯро дӯст медоранд ва эҳтиром мекунанд. ҳамкасбонаш мехоҳанд чун Сабрулло устои моҳир бошанд. Сабрулло дар айёми наврасиаш ҳунари пойафзолдӯзиро аз устодаш омӯхтааст. қариб 27 сол мешавад ки ин касбашро пеш мебарад ва аз кӯҳнадӯзӣ оҳиста оҳиста ба истеҳсоли пойафзол машғул гаштааст. сараввал пошнаи онро бо ҳаҷми пой чен намуда мебурем ва қабати болои онро низ бо ҳамин андоза мебурему тазмаҳои болои онро низ ба ин шакл бурида пошнаи онро ширеш мекунем ва тазмаҳоро ба андозаи пой ба он насб мекунему болои пойафзолро ба он мечаспонем. барои боқувват гаштанаш ана ҳамин тавр мекӯбем ва дар асбоби махсус гирду атрофи онро ҳамвор месозем. пойафзоли мардонаи мо омода шуд, хело қулай ва боқувват аст. дар ҳақиқат нафаре ки азм мекунад ба муроди дил мерасад. Сабрулло бо иродаи қавӣ ва ҳисси ватандӯстии худ кӯшиш карда истодааст ки каме ҳам бошад истеҳсоли худиро ба роҳ монаду бозорҳои ҷумҳуриро бо маҳсулоти худӣ пур созад. بیایم یادشون میتیم برای نقافای زندگیشون شوند
بهوده‌گردی مثلا خیلی کمتر کسبی غاجده کمتر کسبی خیلی مرده خیلی آدمو گفتی و گفت خیلی سلام نمیکنن نه که خیلی کسبی حلال ایو خیلی حلال کار میکنی حلال میخری. мирзоҷон ҳамеша ниёз ба дасти нафари ҳунарманд доранд ва кӯшиш мекунанд ки хоҳишашон зуд иҷро гардад. сабрулло бошад танҳо нафаре ки завқи пӯшидани пойафзолҳои зеборо дорад ба ҷо меораду аз субҳ то шом дар коргоҳаш корро пеш мебарад ва дӯстону мирзоҷон барояш танҳо комёбию муваффақиятҳоро таманно мекунанд.